салому дуруд дӯстони азиз, хуш омадед ба канали Зоҳир Бизнес. имрӯз дар навори мо 10 сар гоҳи фурӯшӣ, 5 таш бағазай, 5 таш гӯсала дорем. Чанд тай? 11 та ё 10? 10 та? 10 сар, 5 туш гӯсаладор, 5 туш бағаз. ҳозир ҳамаша навор мекунем, якта ба якта ишон метем. касоне ки харидоре баъд занг мезанад, харидорӣ мекунад, вибор мекунад, кадомуш шояд чихелӣ не, вибор мекунед, харидорӣ мекунед. хуб, инаи гӯсаладора ё? гӯсалаш нарай мода? гӯсалаш мода, демзо. Чанд қа шир дора? 7-8 литр. мо фақат хӯрдан саломатии аҳлиша гарантӣ метавонем. шириш айдари хона тая. мақсад ки авқотарушка пешбар метавонад. мумкин ки шояд шумо натеҳед. и чанд сумай? чанд сум муомила дора мақсад? 22000. 22000 муомила дора. савдо мекунад. хай дастафкаша бо ба маслиҳат мешавад. иш бағазай? иш бағази дугони кайо. И як бор зоидагиай, дата гӯсала зоидагиай. Дата. Дугони зоай. мо дигар да ҳамда мезоям. иш чанд сум? иш 20000. 20000. 8 литр шир дора. чанд қайна бағазай? моҳи дигар мезояд да ҳамда. моҳи дигар? гарантӣ кати да ҳамда мезояд. да вақои зотӣ мондаги а? ва. и гол гӯсаладор чанд? иш 16500. 16500 сомонӣ а? 5 литр шир дора. 5 та шир. гӯсалаш нарай мода? қача рӯз нами ҳафтам кардия. қача. ку дандонош ишон тя намура. дандонош ку ишон тя нами. дандонош ката ката. дандонош. чанд? 16500. 16500 муомила дора. иш гӯсала дора? яй. иш гӯсала дора, гӯсалаш нест. иш гоҳи хона. иш гоҳи хона. и фурӯшӣ нест а? ина ба қачаш. 3 литр шир дора, дамоа бағаз. дамоа бағаз, она ба қача дора, ба қача 3 литр шир. чанд сумиш? иш 17000. 17000. ишам гӯсала дора? Уна гӯсала дора. уна гӯсалаи мода амоа. ияй гӯсала. ина не. намеҷушиш? и чандум зоай? и дема. Хатмаш дандонош. не ё шаяка маълум ая? чанд сумиш? иш 14500. 14500 гӯсалаш мода ина пешта. и шир метавози? шир мета намеҷушим. намеҷу. хеле аҳла я? не аҳл нест. аҳл нест ая? шата мезанам. уш она сия чанд сумай бағаза я? 15000. дандон дора? ку дандонош ишон мете. дандон дора? дандонош шиштагӣ буда. 15000 муомила дора. хуб, ишам гӯсалаш ҳам яя? 3 литр шир, 3 чочуш гарантӣ. 3 чочуша я чочуша гӯсала мехӯрам. Чочушона мехӯрам. гӯсалаш мода. Гӯсалаш мода. чанд сумиш? иш 15000. 15000. и гӯсала кадом буд? ия 22000. айб шуколоб ки 5 та гӯсала дора, 5 та бағаз. уна бо бағаз. иш чанд сумай иш? кон? иш 16000. 16000 муомила дора. бағаз уже ишам пистон карда. бағази қари. бағази наздика. каласфеди бағази қари. чанд сум? 20000. 20000 муомила дора. 16500. иш 11 бағази сари сина. ишам бағаза ишам. и дандон дора? шиштаг. 11500 муомила дора. хай дандонош шиштагиай. ҳастаи шиштагӣ.
کدومش اومای بخفم را انا نه اینا دامنه 20 تازو بغیر ساری سینا من با کوی چی مونده گه خلاصا انامجا 10 سرای 5 بغزای 5 گوسالا дорай номероро мемонам занг бизанен харидорӣ кунед қарор дорад дар ноҳияи фархор дар совхози 50-солагӣ дар ҷамоати гулшан ایش باید دیم گوساله ایشان на 10 сарай касоне ки қариба метавонад бия ай пеш бубина хуб мешавад бучаи кадом буд چایی بخچه о اینا سیاه رو پارو о сияи рӯпаро پشتی بخره همی چخل پارو